дили тимсоҳҳо чандхонагӣ мебошад? дили тимсоҳҳо чорхонагӣ мебошад. аз ҳама хазандаи қадимтарин кадом аст? аз ҳама хазандаи қадимтарин сеймурия мебошад. дар дунё чанд намуди паррандаҳо маълуманд ва дар Тоҷикистон чанд намуди онҳо вомехӯранд? дар дунё 9000 намуди паррандаҳо маълуманд ки 346 намудашон дар кишвари азизи мо Тоҷикистон вомехӯранд. чӣ гуна парҳоро дар паррандаҳо парҳои рӯлӣ меноманд? парҳои контурӣ ки думро пӯшониданд парҳои рӯлӣ меноманд. дили паррандагон чандхонагӣ мебошад? дили паррандагон чорхонагӣ, 2 даҳлез ва 2 медача мебошад. дар паррандагон чанд доираи гардиши хун мавҷуд аст? дар паррандагон 2 доираи гардиши хун, калон тамоми танаро ва хурд дил ва шушро мавҷуд аст. дар дунё чанд намуди ширухӯрон маълуманд ва дар Тоҷикистон чанд намуди онҳо вомехӯранд? дар дунё 4500 намуди ширхӯрон маълуманд ки 84 намудашон дар кишвари азизи мо Тоҷикистон вомехӯранд. чӣ гуна ҳайвонҳоро кавшакунандагон меноманд? ҳайвонҳои ҷуфтсумеро ки хӯрокро бори дуюм хоида майда мекунанд кавшакунандагон меноманд.